Мутаассифона, бар замми гузарондани чорабиниҳои мақсадноки оперативӣ ва корҳои зиёди фаҳмондадиҳӣ баҳри аз байн бурдани амалҳои хурофотӣ, ки ҳамарӯза аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт роҳандозӣ мегарданд, баъзе аз соҳирон баҳри аз даст надодани муштариёни худ усулҳои иҷрои амалҳои хурофотиашонро тағйир дода, ҳатто аз ҳайвоноти хонагӣ низ истифода мебаранд. Аз ҷумла, зимни санҷиш аз ҷониби кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино, шаҳрванд Дӯстиёв Бахтиёр, сокини 38-солаи ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ, зимни машғул шудан ба фолбинӣ дастгир карда шуд. Ӯ худро дар байни шаҳрвандон ҳамчун шахси донишманду аҳли фарҳанг муаррифӣ сохта, аммо дар хилват ба фолбиниву ҷодугарӣ машғул мешудааст. Таассуфовараш он аст, ки номбурда барои бахткушо намудани занон аз мурғ ва моҳӣ истифода намуда, гӯё хуни мурғ ва назора намудан ба моҳӣ ба кору фаъолияти инсон ривоҷу равнақ медода бошад, ба шаҳрвандон истифодаи чунин усулҳоро тавсия медодааст. Аммо ба ҳамагон маълум аст, ки ҳамаи амал ва гуфтаҳои фолбинону ҷодугарон фиребгарӣ беш нестанд. Ай мардуми тоҷик хоҳиш мекунам, ҳамин корҳо дурӯғанд, ба ин корҳо рӯ наёрен, и ғайридиния, и хурофотай. Хоҳиш мекунам ай ҳама мардуми тоҷик, накунен, накунен, ин кори хуб нест, ягон фоидае намеёрад, ягон каса ягон беҳбудӣ накарда. Ҳамзамон, аз ҷониби кормандони милитсия зимни санҷиш муштарии номбурда, шаҳрванд Бегмуродова Моҳира, ба милитсия даъват карда шуд. Гарчанде қаблан низ барои ба назди фолбинон рафтан нисбати Бегмуродова корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуда бошад ҳам, вале, чуноне маълум аст, ӯ боварҳои худро нисбати фолбинон аз даст доданӣ нест. Воқеан, мушоҳидаи чунин афроди ислоҳнопазир боиси нангу ташвиш аст. Мазам грехт. Баъд як дугонамда занг задум, гуфтум: "Хе, мазам грехтагия, ягон вай бошад, ягон дуо хонум, ягон чӣ кунам?" Вай гуфт, ки як додарам ҳаста, зангш мезанам, меояд. Гуфтум: "Бароям табобат карданашон чӣ дар корай?" Гуфт, ки мурғу моҳӣ. Вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Дӯстиев Бахтиёр бо моддаи 482 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, нисбаташ ҷаримаи маъмурӣ татбиқ гардид.